шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд дар натиҷаи санҷиш оиди навори шабакаҳои иҷтимоӣ, ки дар он шахси номаълум дорандаи 3 адад сагҳои зоти немисии овчарка гӯё дар кӯчаҳои шаҳри Хуҷанд ба ҷароҳатрасонӣ ва нобудсозии сагҳои кӯчагӣ машғул аст, муайян намуд, ки ин рафтори нороҳаткунандаю ноҷо аз ҷониби Шаҳрванд Темуров Ато Ҷураевич, соли таваллудаш 1975, истиқоматкунандаи кӯчаи Давронбек Аҳмадбекови шаҳри Хуҷанд анҷом дода шудааст. паҳн гаштани навори мазкур дар шабакаҳои интернетӣ ва шарҳу эроди истифодабарандагони сомонаҳои иҷтимоӣ милитсияи шаҳри Хуҷандро водор намуд, ки шахсияти иштирокчии ҳодисаро ҷиҳати пешгирии чунин амалҳои номатлуб муайян намояд. мавриди зикр аст, ки Шаҳрванд Ато Темуров гирифтори бемории рӯҳӣ буда аз соли 1995 то инҷониб дар қайди маркази бемориҳои рӯҳӣ равонии вилояти Суғд қарор дорад. Ном бурда қобилияти ромкунии сагҳоро дошта ҷиҳати омӯзонидан ва тарбияи сагҳои хонагӣ ба шаҳрвандон хизмат мерасонад. 3 адад саги зоти немисии овчаркаи дар навор инкосёфта низ ба дигар шахсон тааллуқ дошта, танҳо ба хотири тарбияву ромкунӣ дар ихтиёри ӯ гузошта шуда буд. ба маълумоти шаҳрвандон мерасонем, ки ҳолати гӯё ҳамарӯза машғул шудан ба нобудсозии сагҳои кӯчагӣ аз ҷониби Ато Темуров дар шаҳри Хуҷанд воқеат надошта, танҳо амали якдафаина буд, ки бо мусоидати ҷомеаи шаҳрвандӣ ошкор ва пешгирӣ карда шуд. айни ҳол Шаҳрванд Ато Темуров боздошт ва барои табобат ба маркази бемориҳои рӯҳӣ равонии вилояти Суғд дастрас карда шудааст.